Салом алейкум, дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад, дӯстони азиз. Ва дар навори имрӯза, худо хоҳад, ҳамин хонаро фасад мезанем, бародаро. Фасад сементи сафед қатӣ мезанем. Ана се тарафша мезанем, ина и тарафаш. Тарафша нигоҳ кунен. Трезоршно часпонда, фасадша бизанем, баъд трезорро мечаспонем, хелмон откосоша мезанем. Ана и тарафш хай веран бировардагай, 1,5 метр. Ина 1,70, 1,5, ана 1,70 общий. Девола бетон рехтагӣ, отдельно веран меброя иса. Ана пеши хона мешава, бародаро. Ин тараф пеши хонае. Ҳозир ӯ баршашон метавам. Ина пеши хона, бародаро, ана и тараф хона, и тарафшам да треза часпондагиай. Фасад меояд, худо хоҳад. Ин болора нав затирка кардагиам, ба фикрам. Ина затиркаш ганда ҳабата омадагиай. Кадоми и углора би ҳама шикастагиай. Ёра хайр рост мекунем. Ина кадоми задаи шикатура, оқа шикатури тари гизала задагӣ нестай. Хай дальше бо фасад азем, иншоалло, навор мекунем, пешкаш шумо мегардонем. Дастгира фаромӯш намекунем, бародаро, лайкҳоро мемонем ва дар канал обуна мешавем. Ина бачаҳои оча, чӣ хеле ваъда кардем, фасада задем, полный тайёрай. Хостам я навор кунам, пешкаш шумо гардонам. Откосҳои гирди дар треза 13 сантиметрай, ана лентҳо 25-ай, столбикҳо 35 омадагиай. Ба чӣ хотир 15 намондем откосҳои гирди дар трезара? Ба он хотире ки хона пасттарай, ба ҳамин хотир 15-аш намондем, 13 мондем ша. Ин пеши хона, ина инҷа верам бировардагиай. И акамон цвети шоколадный выбор кардагия, ба цвети шоколадный краска откосора задагием, рисункора ба шоколадный бировардагием. Инаи бари хона, се тарафи хонаро муфассал задагием. Инаи тарафаш. Иншаалло, бо ояндада я навори дига ҳаста, ҳамин семин сафед, уш навори гизала меояд. Ана чор углиура қати бетон митон ҳама кирпич мебирорем, ба ҳамин семин сафеде ки фасадша мезанем. Семин сафед чӣ хубӣ дорад? Чанд ош бизанӣ, ҳеҷ намешава, автомам вообще намесӯзонаша. Мақсад як свет, як намуд меса. Хай дастгира фаромӯш намекунем, бародаро, дар канал обуна мешавем, касоне ки меҳмонем, лайкҳоро мемонем, бачаҳои оча, ва касоне ки краска, семен сафед, аппарат, чизе ки дар кора, метавонед дар ватсапи мо бинависонед. Насчёти нарх наво суҳбат мекунем ва ба ки ҷоеро ки бихоҳем, доставка мекунем, равонтон мекунем. Бисёриёт мепурсем, ки семен сафед чанд килоа мешавад? 40 килоа, 50 килоа мешавад қубчааш. Хай ватсапда муроҷиат кунед, иншоалло, ки адреса метем, доставка мекунем ва Худованд нигаҳбонтон бошад то наворҳои ояндаи Сафархон ТВ-ра.